салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем. рекламаш 20 сум аст. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шоҳмансур, яккомната квартира дар 14 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат нархаш бошад. 230,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ, дукомната квартира дар 9 этаж қарор дорад. 52 метр квадрат нархаш бошад. 210,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, цирки, дукомната квартира дар 15 этаж қарор дорад. 66 метр квадрат нархаш бошад. 280,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, дукомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 46 метр квадрат нархаш бошад. 225,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 46 метр квадрат нархаш бошад. 200,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. сурочна. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем, дукомната квартира дар 10 этаж қарор дорад. 46 метр квадрат нархаш бошад. 222,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 200,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. суратҳое ки мебинед, ин суратҳо кӯҳна мебошанд. айни ҳол квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳибои хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем, яккомната квартира дар 10 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат нархаш бошад. 154,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем, яккомната квартира дар 9 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат нархаш бошад.
119,000 сомонӣ бо савдо мешавад. обсве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.